Ассалому алейкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб бародаро, кадоми дар канали мо обуна шидагиан лайк мемонанд, раҳмати калон мегӯем. Мо бародаро ҳар рӯз хонаҳои нав, хонаҳои фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар каналмо мепартоем. Будурин ҳатман подписатсия кунед, лайк мунед, комментария дам, муни нехтуна нависед дӯстон. Хоб бародаро, хонаи навбатии мо дар ноҳияи Сино, кӯчаи Борбад 93 дроб 10, тарафи Гипразем, пушт Гипразем камтарак поёнтарак мешава. Ина хона дуюм ошона дай 1 2 3 треза айми соҳиби хонаи фурӯшӣ. Нигоҳ кунед дӯстон, подвал дар фитнес клубай, мисол ҷои парковкашам ҳаст, магазин, ҳама чӣ, садик, мактаб, ҳама наздикай мисол. Ина ҳозир медурем полни хонаро мебинем дӯстон. Полни гап безанем ки мақсад хона чӣ хелияй, чӣ нистай, чӣ аст, чӣ дорад, чӣ надорад. Хоб дӯстон, нигоҳ кунед домофонаш чипқатияй, этажо ҳама камера дора, мақсад ҳамаш 100%. Хоб дӯстон, медурем ба дуруи хона. Хоб дӯстон, ина подъездаем дар дуюм этаж. Гуфтем ки камера дора, мақсад ҳама этажо. Хоб ина хонаи фурӯшӣ. Ина ба даруни хона медуроем. Хоб дӯстон, ина дуромадем ба даруни хона. Обши квадратш 120 квадратаи хона, 3 дар хонаҳай, душевой, туалет ҳамаш кабинада ҳаст. Ина боло фигура задагиай, дута люстра. Хоб бародаро, тамошо кунед, кадоми сексия квартира гуфта буд, ина квартира омадем симка кардем, мақсад шумо чӣ кунед, бидуроин тамошо кунед, ҳатман дар канал подписатсия кунед, лайк мунед, ба муни нехтуна бинависед. Ина як медуроем ба дуруни туалет. Ина поли термикс, кафел задагиай, поли унитаз, ҳамаш созай мақсад. Хоб дӯстон, нигоҳ кунед, абой задагиай, мақсад ламинат нест, ина пеши дар кафел кардагиай, ламинат ҳастай. Отопление надора, не оли хона? Отопление надора, не оли хона? Отопление айтоистон мешава. Отопление айтоистон мешидай мақсад. Ина душевояш, стиральная машина, польный кафел, душевояш, не болош пластик, отдельный ванна дора. Туалет отдельно, ванна отдельно. Об, свет, проблема нестай. Нигоҳ кунед, вақте коридори главный медуроем, хеле арка мешава. Мақсад медурой, отдельный ба душевой, отдельный дар кухня мешава. Хоб дӯстон, на кухня. Мақсад чизи чораша чӣ гуфтем? Договорное. бисёр чизо ҳаст, бисёр чизо места, бисёр чизош мақсад мегиранд. Хайд занг мезанед, нашуд и чизош ба номерои соҳиби хона мемонем. Мақсад гап мезанем қати худаш. И тризаи пеши хона мешава? Я триза аста, я пеши хона. Се тризаи калон ай пеши хона нишон дода будем. Айбари хона ҳам астай, ҳа? айбари хона ҳам астай. Алсу мақсад садико чиёй. Фитнесу подвал мешава. Фитнес клубай. Нигоҳ кунед дӯстон, ина хеле кушод мешава, ки точноша намедонем иҷа чандай. 4 ба 5 аем. Мисол мобайни арка кардагиай, ус отдельно мақсад ис ҷои кафел кухни гарнитур задагиай, мақсад метавонӣ кафел люстра ҳар диш фигура кардагиай мақсад. Болошам люстра отдельно чӣ. Хоб дӯстон, медуроем ба зала мешуда? Зала. Хоб медуроем ина ба зал кондиционер дора, кондиционерҳои 18 кубай,
нахели арка се та кондиционери 18 куба места нахе арка кадагай 7 ба 4 на болош фигура люстра обойзадаги поён ламинат мақсад ремонти хона тоза мисол хеле ягон пака чӣ меган агар кадоми харидора мисол зиндагӣ мешавад хеле евро ремонти хеле чӣ не мақсад миёна гуфтем ки дари хона кондиционер ламинат парда қолин ҳама чизош ҳаст кондиционери 18 куба хоб дӯстони накалидори охираш ду тақсим мешавад мақсад нахи аркай аз тарафи дасти рост аз тарафи дасти рост хеле спальни мешавад аз тарафи дасти чапам хона хоб ина нигоҳ кунед спальняй болошам фигура кадагай стенка места спальни полни гарнитур места мақсад чизи чораи гудако хеле чизошам мегиранд мирам обои задагӣ амхе не хеле отдельно барои спальни бигем хеле стена шидаги ҷо кадаги спальни дадрун чанд ба чанд бошам ина хеле дурозиша чорай памиш чорочанд хоб дӯстон намедорем баъдон гуфтем ки калидор медорем инҷа отдельно хеле калидор мешавад мақсад дри аркада я дар тарафи дасти рост я дар тарафи дасти чап и хонаш дур омадем спальни буд ина дигари хонаш медорем дӯстон хоб нашуд отоплени гуфтем дӯстон ки ба наздикӣ бояд ҳамаи ҷо отоплени шаванд барои ки уже турбошона гузарондастем почти ҳамин районуро ҳамин тарафҳои гипрозима турбаш омадагиаю просто мекунам мақсад хонаорам хеле ламинат хеле гармай хона хунук ҳам нест кондиционери 18 куба дорад хона ламинат пол обой ҳаст ҳама хонода фигура задагиай хона 6 ба 4 балконам дора ина ҳозир мерем ба балкон мебинем на 120 ба чанд 120 ба 4 итризаи тараф меша я пеш хонаи ишам не пеш хонаи итризашам айбари хонаи гу итриза нестам ай спальня айбари хонаста и балконшам боло нахи кафел задаги пластик тавшам хипо мақсад сета кондиционер дора дӯстон фигура дора хона кондиционери 18 кубаи ламинат полош кадоми чизе намефаҳмем мақсад номрои соҳиби хонара метиҳем нашуд гапзанон нашуд чизи чораш гуфтем ки договорноя я хелиш места я хелиш наместа мегира яхи чизоша хоб ина поли сёмка мекунем я болига бинен хоб нархи хона чанд шидака 55,000 $55,000 бо гап мезананд номерои телефон 77 5 35 хоб дӯстон ина номерои телефон занг мезанед қати соҳиби хона гап мезанед чизе ки нафаҳмиден номероро мондем гап мезанед мисол ду калидор дора гуфтем кухни ҳамаш мақсад свет об ҳама сӯзад